Hollywood style. Ассалому Алейкум. Ба ҳава хайр, чӣ гуфтам дем видеои нав 10 рӯз дига монда. Барои ки жир пиртон бисёртар брава, холни кам барои бисёртар брава, уже турник брусъ заданшам сар кунен. Мисол аввал турник бизанем, баъд пресс, аввал турник бизанем, баъд брусъ занем, баъд пресс. Ягон ним соат вақтона мекаша. ӯ аввал 15 минут буд, ним соат вақт меша, барои ки охи ҳозир уже 10 рӯз монда, бо ҳам гишнатар мешаен. Фоида барои танафанат. Бо ба наздики видео мекунем, оли ака дига тез видео мекунем барои мардум да махсус да хай ака да комментари наменависан, хай бинависен ака да комментар наменависан, да директ менависан, оли як кешид бо нишон метавашам. Раҳмат барои лайк, пай, комментари, хай бояд чӣ дига вақти ҳам рӯзадори ҳам турник мезане, ҳама рак пактон мехеза.